барномаи сайёҳии кишвари ман тақдими шумост. дар ин барнома шуморо ба сайри яке аз мавзеъҳои биштосои тоҷикистон сари хосор мебарем. сари хосор яке аз гӯшаҳои афсонавӣ дар тоҷикистон буда басо зебо аст. он дар силсила кӯҳҳои вахш дар қисмати болооби дарёи Сурхоб ҷойгир шудааст. сари хосор ки маркази маъмурияш деҳаи Шаҳидон мебошад, аз соли 1996 дар ҳайати ноҳияи Балҷивони вилояти Қатлон таъсис дода шудааст. дар оғӯши сари хосор ёдгориҳои нодири таърихию табиӣ хелу зиёданд, ки доир ба зиндагӣ, урфу одат ва касбу ҳунари мардуми ин сарзамин маълумоти равшан медиҳад. сатҳи замини сари хосор мураккаб буда, бо гуногун шаклии худ аз дигар манотиқи ҷумҳурӣ фарқ мекунад. ин мавзеъро пасткӯҳҳо, доманакӯҳҳо ва кӯҳҳои баланд ташкил медиҳад. қисмати зиёди ин мавзеъро миёнакӯҳҳо ташкил дода, дар баландии 1200-3000 метр аз сатҳи баҳр ҷойгир шудааст. дар сари хосор дарёҳои Сурхоб, Тира, Оби Мазор, Шӯробдарё ва Шаршараи пушти боғ мавҷуданд. номи сари хосор таърихи кӯҳан дошта, маъниҳои зиёде дорад. ба ақидаи сокинони маҳаллӣ, номи сари хосор аз номи деҳае ки он дар сари теппаи сафедхок ҷойгир шудааст, яъне сари хоксор гирифта шудааст. фарҳангшиноси тоҷик Амир Саидӣ Мункӣ дар ин робита чунин гуфт: сари хосор яке аз гӯшаҳои бисёр зеботабиату хушобиҳавои тоҷикистони азиз ба шумор рафта, дар сару саргаҳи Қатлон воқеъ гаштааст. сари хосор хеле ки ба мо маълум аст, аз таърих аз гузашта маълум аст ва хеле ки дар адабиётҳо ҳам сабт шудагӣ аз даҳон ба даҳони мардум мегузарад. калимаи сари хосор аз номи як ду деҳаи бисёр дар баландӣ ҷойгир буданд. сари хосор, сари хоксор, ҷое ки бисёр хок дорад, дар байни як кӯҳе ки дар байни Сӯдараву Шӯробдара гуфтанӣ воқеъ гаштаанд. ногуфта намонад ки ҳамин истилоҳи сари хосор истилоҳи замони давраи шӯравӣ бигем ҳаст ва пештара ҳамин ҳудуде ки сари хосор мо мегӯем, ҳамин ҳудудро Сӯдара мегуфтанд. Сӯдараи Калон, Сӯдараи Хурд, тарафи ҳудуди Оби Тира, Оби Тираи ҳавзаи Оби Тира ва ҳудуди дигари ҳамин ҳавзаи бигем ки водӣ ё ки мавзеи Сурхоб аст, инро Шӯробдора мегуфтанд. барои он Шӯробдора мегуфтанд ки дар саргаҳи ҳамин оби Сурхоб, дар саргаҳш дар ҳаминҷа як кони намаки вуҷуд дорад ва Сурхобам аз рӯи он ки ҳамин кӯҳҳо ҳама сурх аст, дар тобистон обуш софи зулол аст, дар вақте ки боҳор, дар вақти гармо ки бошад, сел боришот, анамо оби борон шуста, анамо хоке ҳастан, ҳаминро оварда аз рӯи ҳамин ранги сирх мегирад, оби дарё ва Сурхоб ном гирифтааст. сари хосор аслан дар ҳудуди Ховалинг ё ки Мунки кӯҳан, музофоти Мунки кӯҳан дохил мешуд аз қадимул айём ва гуфтан лозим аст ки ҳамин музофоти Мунк ё ки шаҳри Мунке ки дар бисёр китобо, дар китобои Ал-Мақдисиву Ҳудудул Оламу Ал-Истаҳриву дигар ҳамин ҷуғрофҳо, олимону сайёҳои араб ва аҷам ишора шудагӣ аст. хеле ки ишора кардем, як ҷои бисёр зеботабиату хушобу ҳаво ки аст, барои ҳамин ҳамчун як маркази сайёҳӣ, ҳамчун як ҳудуди сайёҳӣ имрӯз дар кишвар маъруф аст ва сайёҳои зиёд мераванд. албатта инфрасохторҳои зиёде дар ҳамин ҳудуди сари хосор имрӯз Шӯробдараи пештара ташкил карда шудагӣ аз бунёд ёфтааст ки албатта барои ҳар як сайёҳ бисёр муҳим аст. ногуфта намонад ки имрӯз роҳи бисёр муҳими хуби ҳам аз тарафи Балҷивон сохта истоданд, вале
роҳи пештараи ба мазори ҳазрат султон ба дашти шӯро, дашти ангора, ба این طرف شهیدان مرکز سر خسرو راهی هموارم هست و نگفته نماند که خوالنگ همچون یک مرکز امروز حساب می شود و اگر از ناحیه بلجوم با شرشره مشهور پشتیبان که امروز بسیار یک جای سیاحی یک تماشاگاه خوب است 72 کیلومتر باشد از ناحیه خوالنگ از مزار حضرت سلطان که تو مزار حضرت سلطان راه اسفالت پوشت بسیار راه همواری خوش است تا با اونجا یک 35 کیلومتر زیادتر باشد و بسیار مفید هم است بسیار یک راهی رفتن هم آسان هم است بخف هم است خلاصه که روز تا روز امروز جماعتی سر خسرو خوجگی جنگل سر خسرو همچه مرکز سیاحی در اونجا یک نقطه خوبی سیاحی رشد یافته ایستادند و باوری است که در آینده برای هم سیاحی گوناگون سر خسرو که امروز با همین نام سر خسرو معروف است رشد می‌یابد خدمت می‌کند و یک جای مقدس بزرگ است. чуноне зикр шуд табиати сари хосор бо зебоӣ ва гуногуншаклии худ беҳамтост дар ин гӯшаи дар ҳақиқат зебоманзари табиат мувофиқати аҷиби табиат ҳукмрон аст анбӯҳи дарахтони мевадор аз ду тарафи дара бо марзорҳои гӯё дар даруни абрҳо буда ва харсангҳои азим бо ҳам омезиш меёбанд обҳои ҷорӣ ки аз қуллаҳои кӯҳҳои баланд сарчашма мегирад қад-қади дара ҷорӣ шуда онро обшор месозад чашмаҳои шаффоф шакалакҳои сармоядори чормағз чанорҳои кӯҳан ва олами гуногуни ҳайвонот ки ҳама дар зери гунбази осмони беабри нилгун аст ба табиат ҳусни дигар зам мекунад боз яке аз мавзеъҳои зебоманзари водӣ дар наздикии деҳаи муллоконӣ ҷойгир шудааст аз баландии 50 метр шаршара ба поён мерезад ва миллионҳо қатраҳои обро ба гирду атроф пош медиҳад пошхӯрии қатраҳои бешумори об зери шуои офтоб бо тамоми рангҳои тиру камон ба ҷилва меояд бо мақсади рушди туризм дар ин минтақа сохтмони иншоотҳои истироҳатию фароғатӣ идома дорад боиси зикр аст ки ҳамасола сайёҳони зиёди дохилӣ ва хориҷӣ аз ҷойҳои тамошобоби ин диёр дидан менамоянд шумо барномаи сайёҳии кишвари манро аз бахши тоҷикии радиои овози тоҷик шунидед саломату сарбаланд бимонед